салом алайкум, хуш омадед ба канали ман дар ютуб. Умедворам хуб ҳастед, сиҳат саломат ҳастед. аз худои мутаол яъне дуо мекунам шабу рӯз ва хоҳишу талаб мекунам ки ҳамаи мо мусулмонҳои рӯи дуньёро яъне дар паноҳаш нигаҳдор бошад, мушкили ҳамаи мо шуморо осон бигардонад, чунки ғайри худованд касе мушкили моро осон карда наметавонад. барои ҳамин фақат такя ба худованд дорам. ва ғайри ин гуфтаниям ки хабарҳои муҳим дорам, навигариҳо дорам, яъне қонунҳои нав. метавонед ки видеоро аз аввал то охир бо диққат гӯш кунед. ман дар ҳамин видео пешниҳод мекунам. агар саволҳо доред дар поёни видео дар ҳамин ютуб дар комментария нависед. агар саволи такрорӣ бошад ман ҷавоб намедиҳам, малол нашавед. метавонед худатон дар ҳамин канали ман даромада яъне видеоҳоро дида ба саволи худ ҷавоб гиред. агар ки ҷавоб надодам, донед ки ба саволи шумо аллакай ман видео кардам, дар он ҷо ҷавоб додам ба саволҳо. метавонед ки ҳамонро истифода баред. дар видеоҳои охири ман, ду-се видеои охирам ман яъне ки таъкид кардам, пешниҳод кардам ки ин айби мо нест, бо айбе ки масалан байни давлатҳо чӣ гап аст, чӣ масалан муноқишаҳо рафта истодааст, шумо медонед. бо ҳамин сабаб мумкин гуфтам саҳифаи ютуби ман баста шавад, саҳифаи фейсбук ё инстаграм баста шавад, мессенҷер баста шавад. ба шумо огаҳ кардам. гуфтам мабодо агар баста шавад, метавонед ки аз одноклассник бо ҳамин ному насаб, бо ҳамин сурат манро меёбед. яъне ки телеграм дорам, дар телеграм ҳам ҳамин ному насаб аст. гурӯҳ дорам, гурӯҳи ман навишта шудааст маслиҳати ҳуқуқӣ, ва ватсапу имо дорам. фақат хоҳиш кардам ки паёмак нависед, яъне ки сабшини нависед, занг назанед бемалол. яъне ки ман ҳамаи саволҳои шуморо мехонам. боз такрор мекунам, ба саволе ки агар видео дорам дар ҳамин каналам ман ҷавоб намедиҳам, малол нашавед. барои ҳамин ба шумо гуфтаниям ки аввал бинед ки ютуб кор мекунад, яъне ки фаъол аст. ман яъне ки видеои нав пешниҳод кардам, аллакай донед ки ютуби ман кор карда истодааст. шумо даромада анами калимаи видеоро зер кунед. калимаи видеоро зер кардед, ҳамаи видео қаторак мераванд. дута плейлист дорам, яъне ду гурӯҳ видео дорам, ҳамаш қатор меравад. кадомеш ба шумо лозим, ҳамонро зер карда гӯш кунед, истифода баред. сарфам наравед. манаи плейлистиро зер мекунед. вақти плейлистиро ки зер кардед, анамиҷа ду видео мешавад, ду гурӯҳ мешавад. жизн зиндагӣ, яъне дар бораи ҳаёт. мана ин юрист теҷе, ҳамаш дар бораи ҳуҷҷат. ҳаминро ки зер кардед, дар бораи тамоми намуди қонунҳо, тағйироти иловаҳо, ҳуҷҷатҳо, гирифтани рвп, вид на гражданство, масалан баҳсҳои судӣ, баҳсҳои оилавӣ, масалан депортатсия, запрет, ҳамаи анамиҳо видео дорам ман дар анамон плейлисте ки ҳозир нишон додам. дар ҳар як видеоам инро такрор мекунам. аммо намедонам баъзе инсонҳо ба куҷо нигоҳ мекунанд. яку якбора саволҳо менависанд дар одноклассник ё телеграм ё ки ватсап, имо занг мезананд. мепурсам 6-7 бор занг мезананд, мепурсам чӣ масалан хизмат барои шумо лозим. ҳамун саволеро медиҳанд ки дар ҳамун ютуби ман 3-4 видео аст. аввал ба ҳамун ютуб даромада бин, агар ба саволат ҷавоб наёфтӣ, баъд занг назада навис дар одноклассник, дар масалан имо, ватсап ё ки дар саҳифаи ҳуқуқи телеграми ман. навис саволи худро ва интизори ҷавоб бош. вақте ки ман агар ютуб аз кор монад, ҳатман видео мекунам дар одноклассник, дар телеграм, дар имо, ватсап падилитса мекунам, пешниҳод мекунам, то ки мардум яъне аз ава истифода баранд. барои ҳамин инро бояд бо диққат гӯш кунед. ҳар замон масалан ба ман занг задан ин як чӣ хел гӯям, вақте шумо занг мезанед, ман дар як кор банд ҳастам ки занги шуморо намебардорам. садҳо саволам менависед, ман яъне ки мехонаму ҷавоб намедиҳам. чунки хондам ҷавоб надодам, аллакай бидон ки яъне ҳамон саволи ту видео ҳаст. видеоро ёфта гӯш кун. барои ҳамин ба шумо гуфтаниям ғайри ин саволҳо зиёд шуданд. саволҳо оиди запрет, депортатсия бисёр мешаванд. запрет, масалан депортатсия, видео аз марҳамат видеоро бинед. оқубати запрет, депортатсия чӣ аст бояд донед. бори дигар такрор мекунам, вақте ки шуморо дастгир кардан, ғайри қонунӣ депортатсия, запрет кардан, шумо муҳлатро нагузаронед. 10 рӯз ногузашта даро рафта ягон юрист ё адвокат ёфта гапзанон кунед, маслиҳат кунед, аз болои қарори анаму суд ба суди болоӣ даро шикоят баранд. шикоят ки баранд, агар вай бекор ки кунанд қарори судро, шумо бемалол бо
ҳамин хел зиндагиро корро давом додан мегиред. баъзеа 2 моҳ пеш запрет шудааст, 3 моҳ пеш масалан депорт шудааст. акун мепурсад ки илоҷ нест ки мо ба суд муроҷиат кунем. илоҷ нест, фақат 10 рӯз муҳлат аст. ҳамин муҳлатро бояд донед. дар видеои пештара ман гуфтаам, фақат 10 рӯз муҳлат аст. ғайри ин масалан зиёд саволҳо мешавад оиди ҳуҷҷатгузорӣ. оиди ҳуҷҷатгузорӣ боз мегӯям, чандин видео дорам, бинед. ҳатто навишта шудааст дар поёну болои ҳамун видео ба ҳарфи калон навишта шудааст кадом намуди ҳуҷҷатро шумо мехоҳед ки масалан ҳуҷҷатгузорӣ кунед. ҳавай пурра навишта шудааст, ба забони тоҷикӣ навишта шудааст. мегузарем ба навигарии қонунҳои нав. дар русия аз моҳи апрел 2022 нафароне ки шаҳрванди русия ҳастанд, сину солашон ба 14 расидааст, бемалол худашон метавонанд ки саҳифаи госуслугӣ кушоянд. госуслугиро ҳама медонанд. нафароне ки шаҳрванди русия ҳастед медонед. худашон мекушоянд, худашон истифода мебаранд. яъне ки ин саҳифаро касе ки медонад, медонед ки ози ба воситаи госуслуг ҳама кори инсон пеш меравад. дар хона нишаста дар ҳамун интернет ба воситаи госуслуг ариза медиҳед. масалан тамоми намуди амалиётҳои зиндагӣ ба воситаи ҳамин саҳифа мешавад. ғайри нафароне ки то 13 сола ҳастанд ба воситаи падару модар ё намояндаҳои қонунӣ метавонанд ки саҳифаи госуслуг кушоянд. айни ҳол нафароне намедонед ба дигарон фиристонед, ба дигарон расонед, чунки зиёд ҳамватанони мо шаҳрванди русия ҳастанд, фарзандоне доранд ки масалан аз 14 сар карда масалан фарзандон доранд. онҳо бемалол саҳифаи госуслугӣ мекушоянд. ягон ариза бошад барои мактаб, ягон барои масалан бисёр дар зиндагӣ масалан мешавад проблемаҳое ки яъне ки мешавад ба воситаи госуслуг ариза пешниҳод мекунед, идора ба идора сарсону саргардон намешавед. ғайри ин боз гуфтаниам ки дар русия аз моҳи апрел яъне қонуне ҷорӣ шуд ки нафароне ки шаҳрванди русия ҳастанд метавонанд ки ба Кореяи ҷанубӣ бе виза рафта таҳсил кунанд ё кор кунанд. масалан шаҳрвандони фақат русия аз моҳи апрел, аз 1 апрел яъне метавонанд ки ба Кореяи ҷанубӣ рафта таҳсил кунанд ё кор кунанд. агар касе хоҳишманд бошад, марҳамат, ин қонун аст. метавонад фарзанди худро ки хоҳад дар Кореяи ҷанубӣ таҳсил кунад, яъне ки ягон мутахассиси хуб шавад, метавонед равон кунед. чунки зиёд ҳамватанони мо инҷо шаҳрванд ҳастед, хоҳед фарзандони шумо онҷо таҳсил кунанд, марҳамат, метавонед дар асоси ин қонун равон кунед. ғайр ин гуфтаниам ки боз нафароне ки савол додан оиди квота, дар бораи квота низ видео дорам. видеоро метавонед бинед, медонед ки квота чи аст ва кай дар куҷо тақсим мешавад. метавонед ариза супоред, ба аризаи шумо ҷавоб медиҳанд. ғайр ин гуфтаниам ки вазорати меҳнати Федератсияи Русия фармон бароварда буд 11 феврал 2022 сол таҳти рақами 54 дар бораи квотаи ҷои корӣ, масалан барои шаҳрвандоне ки давлатҳое ки бо виза ба Русия меоянд, бо виза меоянд, масалан Тоҷикистон, Ӯзбекистон бе виза меоянд, дигар давлатҳо бо виза ба Русия меоянд. дар бораи ҳаминҳо ҳамин вазорати ҳамин меҳнат фармон бароварда буд. ҳамин фармонаш 28 ҳамин март 2022 ба қувваи қонунӣ медарояд. дар ин ҷо яъне ки Московский област, вилояти Москав аввал 3776 яъне квота ҷудо карда буданд, ҳозир иваз шуд ба 5673 квота. шаҳри Москав яъне 2882 квота ҷудо карда буд, ҳозир иваз шуд ба 5418. Ленинградский област 22891 квота ҷудо шуда буд барои шаҳрвандони давлатҳои визадор, ҳозир 25842, яъне шуморааш зиёд шуда истодааст. шумо дарк карда истодаест. Мурманск 1744 квота ҷудо карда буд, ҳозир 3766, яъне зиёд шуд. Санкт Петербург 2414 квота ҷудо карда буд, ҳозир 2835. инро барои чи ба шумо мегӯям ки бинед ки аллакай Минтруд, вазорати меҳнат вақте ки фармон баровардану 28 март ба қувваи қонунӣ медарояд, бинед ки чӣ қадар ҷойҳои кориро яъне зиёдтар квота ҷудо кардан барои ки барои давлатҳое ки бо виза Русия меоянд. анакун хулоса бароред. барои ҳамин ҳамватанони азиз, шумо метавонед ки айни ҳол забони русиро ёд гиред, дар ягон коллеҷ мактабҳои олии Русия таҳсил кунед. кадомед патент доред, савод доред, каме ҳам
русиро медонед, кор карда истодаед, дар ягон ҷо хонед, дар ягон ҳамин коллеҷ, ягон масалан мактаби олӣ агар имконият дошта бошед, таҳсил кунед, донишҷӯ шавед ва коре кунед дар оянда ҳам худро, ҳам падару модарро, ҳам фарзандони падарро, яъне ки соҳиби ҷойи кор кунеду соҳиби ҳуҷҷат кунед. аз рӯи шумо онҳо вақте ки шумо мехонед, донишҷӯ мешавед, шаҳрванди русия мешавед, ҷойи кор меёбед, аз рӯи шумо дигарон аҳли оила метавонанд оҳиста оҳиста ҳуҷҷат карда соҳиби кор шаванд. барои ҳамин лозим нест ки шумо забони русиро намедонед, корҳои сиёҳ мекунед. ана бинед ки чӣ қадар квота барои шаҳрвандоне ки аз дигар давлат меоянд, онҳо яъне соҳиби кор мешаванд дар инҷа. зиёди шумо мисол депортатсия, запрет, масалан саволҳо медиҳед, ба шумо боз такрор карда мегӯям ки вақте ки шумо ғайри қонунӣ яъне дар русия зиндагонӣ кунед, яъне ки регистратсияи шумо қалбакӣ аст, яъне ки шумо дар ягон ҷо нишаста як 5-10 нафар ягон муноқиша мекунед, ягон ҷанҷол мебардоред. мана дар Шербинский ҷанҷол шуд нав байни тоҷику узбек, чӣ қадар кортзанӣ шуд, корт задан нафареро, ана ҷиноят содир шуд, чӣ қадар масалан дар ҳамон ҷо бегуноҳо депортатсия мешаванд, баъзеаш 10 сола, баъзеаш 40 сола, аз рӯи ки аз рӯи нафароне ки ҳамин ҷанҷолро бардоштанд. чӣ лозим аст? ба русия барои кор кардан омадӣ, кор кардан лозим, барои таҳсил омадӣ, таҳсил кардан лозим. беҳуда дар кӯчаҳои русия тарабхонаҳо, ошхонаҳо нишаста нӯшида ҷанҷол кардан лозим нест. падару модари меҳрубон бояд ки инро ба фарзандон ҳама вақт таъкид кунанд ва фаҳмонанд. имрӯз проблема мешавад ба сари онҳо, барои як кас ду кас садҳо нафар дар бало мемонад, садҳо нафарро депортатсия мекунанд, аз кор хориҷ мекунанд, аз русия пеш мекунанд. шумо мефаҳмед ки дар замоне ки ҳозир иқтисодиёти давлатҳо ба чӣ андоза аст, шумо ҳаматон хуб медонед. барои ҳамин пешгирӣ кардан лозим. шумо бинед ки нав ҳамин қирғизу тоҷик ҷанҷол шуданд дар амурский област. бо мана дар Шербинский мо ҷанҷол шуд узбеку тоҷику. охир бинед ки шумо ҳаматон мусалмон ҳастед, узбек, тоҷик, қирғиз. шумо фикр намекунед ки дар ин давлати русия, дар назди мардум, дар назди халқи ин давлат шумо ҳамчун мусулмон номбар шудаед. магар мусалмон ҷанҷол мекунад, менӯшад, мекашад, корзанӣ мекунад. шумо бояд инро хубтар донед ва кӯшиш кунед ки на худро, на ҳамватанони худро дар бало намонед. ана нафарони ҷанҷол кардан нисбати онҳо парвандаи ҷиноятӣ оғоз шуд, ба маҳкама кашида мешаванд, зиёди онҳо ҷаримаи калон месупоранд, зиёди онҳоро депортатсия мекунанд ба муҳлати 10 сол ё ки 40 сола. ин ба кӣ зарар расон? яъне ки ба решаи худ теша задан. биёед ҳамватанон, каме ҳам бошад, дар давлате зиндагӣ доред, аввал забони он ҷоро ёд гиред, дуюм қонуну қоидаи зиндагӣ карданро дар ин давлат ёд гиред. вақте ки агар риоя намекунед, аз ҳамаш хуб наоед, омадед дигаронро дар бало намонед. ин ҳамчун модар ман ба шумо насиҳат дорам. ҳамчун модар хоҳед ки зиндагӣ хуб дошта бошед, илм ёд гиред, забони русӣ ёд гиред, хонед, дар ягон ҷо таҳсил кунед, то кай аробакашӣ мекунед, сохтмону корҳои сиёҳ мекунед. хонед, як маълумот гиред ки як касби хуб кор кунед, як ҷои кори тоза бошад, ки азоб накашед, азият накашед, ё ҷанҷол карда якдигарро кор зада дар маҳбасҳо нашинед. барои ҳамин ба шумо таъкид мекунам, падару модарон низ бетараф набошед, фарзандони худро ҳама тарафа насиҳат кунед, тарбият диҳед. дар амони худованд бошед. бо шумо буд ҳуқуқшинос.